ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти ахбор аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия Барқия Холиқзода. дар дораи тадбирҳои андешташуда барои таҷлили сазовори ҷашни байналмилалии Наврӯз шаҳри Душанбе қабои идона ба бар намуда, кӯчаву хиёбонҳои он гулпӯш мегарданд. қомат афрохтани рамзи Наврӯзи байналмилалӣ ва соли нави миллӣ дар майдони Дӯстӣ назди муҷассамаи Исмоили Сомонӣ бо баландии 30 метр дили сокинон ва меҳмонони пойтахтро тасхир намудааст. шаҳри бештар дар гузориши хабарнигорони мо. Суманак рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллии тоҷикон. Алакай ин рамзи Наврӯзи байналмилалӣ дар хиёбони марказии пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе қомат афрохта, намо ва ороиши зебо дорад. рамзи мазкур арчамонанд буда аз 7 табақ иборат мебошад. ҳамаи табақҳо аз давраҳо иборат буда мазмуни гардиши фалак ва коинотро ифода менамоянд. ҳар давра бо нақшу нигори миллӣ ороиш дода шудааст. дар гирдогирди табақҳо гулдузиҳои гуногун ва дар табақи охирони суманак гули наврӯзӣ чун нишонаи эҳёи табиат гузошта шудааст. гузоштани рамзи баҳор суманак ки аз 7 қабат иборат аст, ин нишонаи ҳамон 7 син, 7 шин, 7 мим ё ин ки 7 табақи замину осмон, 7 ахтар, 7 ситора, яъне дониста мешавад. Инам ишора шудааст дар манбаъҳои таърихӣ ки яъне ки худи Абу Райҳони Берунӣ дар осорулбақияш меорад ки 7 рӯзи нав донистан, наврӯзӣ нигоҳ доштан ки 7 рӯз ҷашн гирифта мешуд, ба ҳамин нисбат дода мешавад. хотиррасон бояд шуд ки дар асоси хулосаҳои донишмандон, мардумшиносон ва фолклоршиносони тоҷик ва дигар олимони ҳавзаи Наврӯз аз миёни рамзҳои наврӯзӣ ки аз гулҳои сиёҳгӯш, лола, гули зард, шохи дарахти ғунчадор ва паррандаҳои симурғ ва парасту иборатанд, суманак ва гули наврӯзӣ ҳамчун рамзи истиқболи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ, соли нави миллӣ ва пайки омадомади баҳори файзбор дар ҷумҳурӣ қабул гардида, аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2019 тасдиқ шудааст ва имсолу солҳои баъдӣ суманак ва гули наврӯзӣ ҳамчун рамзи миллӣ барои ҷашнгирии соли нави миллӣ ва Наврӯзи байналмилалӣ истифода мешаванд. зери сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат ва саъю талошҳои раиси шаҳри Душанбе омодагӣ ба фасли баҳор ва оғози Наврӯз дар маркази шаҳри Душанбе, яъне гузоштани рамзи наврӯзӣ, ин яке аз хирати азалии фарҳангии миллии мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад. тамоми шаҳр бо шиёри овезаҳои наврӯзӣ оро дода шудааст. махсусан оро додани калонтарин рамзи наврӯз яъне суманак ба назар мерасад ки аз арҷ гузоштан ба ҷашни наврӯз яъне ба ҷашни ниёгони мо хабар медиҳад. таъкид кардан ба маврид аст ки суманак дар ҳамаи минтақаҳои тоҷикистон маъмул буда ҳамчун рамзи сарсабзӣ ва хуррамӣ дар арафаи соли нави миллӣ ва ҷашни наврӯз омода мешавад. суманак инчунин ифодагари пайдо шудани заминдорӣ ва кишоварзӣ дар миёни қабилаҳои ориёӣ буда муносибату муҳаббати деҳқонро ба гандум ки ризқу рӯзии одам аст ифода менамояд. дар зарфи гирд омода кардани суманак рамзи коиноту замин буда ҷовидонагии табиату инсонро тасвир месозад. наврӯз дар худ рамзҳои суннатӣ дорад. яке аз рамзҳои суннатӣ ки азбаски дар фасли баҳор рост меояду ин ибтидои шукуфоии табиат, ҳаёти нав, сарсабзиву хуррамӣ аст, яке аз ин рамзҳо ин суманак аст. суманак рамзи табиат, рамзи сарсабзӣ, рамзи ифшои баҳори хуҷастапай аст ки ҳама дар фасли баҳор, яъне ки дар деҳоҷойҳо суманак мемонанд, сабзаро ҳамчун хуррам нигоҳ медоранд ки ин ифшогари фарҳанги башарӣ ба ҳисоб меравад ки дар тамаддуни башар, яъне ки ҳамчун рамз суманак эътироф шудагӣ аст. соли 2019 ангораи ҷашни Наврӯз низ тасдиқ гардида буд ки намуди доирашакл дошта дар мобайни он кураи замин, аз ду тарафи он парчами миллӣ ва пайки баҳор, суманак, парасту, нақшу нигори гулдузӣ ҳамчун рамзи ҳунарҳои мардумӣ ва рангинкамон инъикос ёфтааст.
дастгирии ятимону бепарасторон ва аёдати беморон аз суннатҳои хоси наврӯз ба ҳисоб мераванд. бо назардошти ин амали хоси ҷашни наврӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон соли 2019 намудҳои гуногуни халтачаҳои наврӯзӣ барои тӯҳфаҳо тасдиқ гардид ки намуду андозаҳои гуногун доранд ва дар онҳо рамзу ангораи наврӯзӣ тасвир ёфтаанд. дар рӯзҳои иди байналмилалии наврӯз сокинони мамлакат метавонанд ба ятимон, беморон, барҷомондагон, пиронсолон ва кӯдакону наврасон дар чунин халтачаҳои наврӯзӣ тӯҳфаҳо тақдим намоянд. баъди ҷаҳонӣ шудани иди наврӯз созмони милали муттаҳид ва созмони юнеско низ тасвири суманакро дар кураи замин бо навиштаҷоти рӯзи наврӯзи байналмилалӣ ҳамчун рамзи наврӯзӣ интихоб карда аз ин рамз истифода менамоянд ки ин тадбир ифтихори мо тоҷикон ва дигар давлату миллатҳои ҳавзаи наврӯз ба ҳисоб меравад. зоишҳои тағоимурод меҳрӯзи ҷумъа барои барномаи иттилоотии ахбор. наврӯз дар тоҷикистон ба шарофати соҳиби истиқлолӣ эҳё гардид, шукӯҳу шаҳомати тоза пайдо кард ва ба яке аз ҷашнҳои бузургу муқаддаси миллии мардуми тоҷик табдил ёфт. мояи ифтихор аст ки ҷашни қадимию суннатии мардуми тоҷик наврӯз чанд сол инҷониб дар саросари ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. тибқи анъанаҳои неки аҷдодӣ бо фарорасии фасли баҳор ва айёми наврӯз дар тоҷикистон давраи кишту кор ва дигар корҳои ободонӣ, бунёди боғҳо, покиза кардану ба тартиб овардани манзили зист, оростани кӯчаву хиёбонҳо ва намуди идона бахшидан ба шаҳру деҳот оғоз мегардад. واژه نوروز معنایش روزی نو، سالی نو یا خود ایدی سری سال است. نوروز را ایدی بهار و عروسی سال نیز میگویند. نوروز ایامی برابر شوی شب و روز، زنده شوی طبیعت، آغاز موسمی کشت و کار فصل بهار به حساب می رود. یکچند ارزش‌های فرهنگی نیوگان ما توسط کتاب اوستا تا به امروز به ما باقی مانده است. هرچند در طول تاریخ برای از بین بردن عید نوروز کوشش‌ها نموده باشند هم، اما مردم با اراده قوی برای پاس داشتن رسم و آیین‌های ملی خویش از ما تلاش نمودند و جشن نوروز را تا به امروز برای ما باقی گذاشتند. در اثر مروج الذهب علی مسعودی چنین گفته است که آریایی‌ها وابسته به فصل‌های موسمی جشن‌هایی دارند که 6 جشن است و 3 تای آنها در بین آنها مشهورترین هستند که یکی از آنها نوروز می باشد، سعده و میرگان است. مخصوصا مردمان غیر آریایی تبار چنین یک جشن را به مردمی دستاورد بزرگ مردمی آریایی تبار و مردمی تاجیک شمردند. با پیشنهاد اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان و دستگیری مملکت‌های دیگر سازمان ملل متحد قرار قبول نمود که نوروز همچون جشن بین‌المللی اعتراف شده جهت تجلیل شایسته آن تدبیرها عملی گردند. این تصمیم از آن شهادت می‌دهد که در قطار دیگر ارزش‌های مقدس ملی ما نوروز فرخنده به خزینه بوی و غنی تمدن جهانی وارد گردیده آبروی وطن عزیز ما تاجیکستان را در عرصه بین‌المللی بلند می‌بردارد. مخصوصا پس از صاحب استقلال گردیدن تاجیکستان اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت چنین جشن‌های سنتی و موسمی جمهوری تاجیکستان را توانست که در روند گلوبالی شوی جهانی و با جهانیان چنین یک جشن را معرفی نماید. مخصوصا در 64م اسامبله سازمان ملل متحد سازمان یونسکو سال 2009 این جشن به قید گرفته شد و سال 2010 در بنای سازمان ملل متحد این جشن بار اول همچون یک جشن بین‌المللی آراسته شد. در تاجیکستان صاحب استقلال نوروز به جشن و سرور عمومی تبدیل یافته سال از سال شکوه و جلال بیشتر میگیرد. ملت تاجیک جشن نوروز را در طول تاریخ 100 ساله ها به مانند زبان مادری حفظ نموده در زمان نوین آن را جزء ترکیبی هویت ملی و مایه سربلندی معنوی خود می‌داند. پس از جهانی شدن نوروز امکانیت‌های بیشتری فراهم آمدند. شاید در عالم مثل نوروز کم جشن وجود داشته باشد که رسوم دلچسب و سنت‌های زندگی‌ساز آن را ملت و خلقیت‌های دیگر عالم چون دستاورد بی‌نظیر فرهنگی پذیرفته با همین نام زیبای تاجیکی تجلیل می‌نمایند. اهل‌دین نورالله با علی تقوزاده و عبیدالله سیف‌علی برای برنامه اخبار.
шинонидан гулҳои рангоранги ороишӣ, дарахтони ҳамеша сабз ва бутаҳо дар шаҳри Душанбе бо истифода аз шароити мусоид ва дар асоси нақша бароҳ монда мешавад. нақшаи пешбинишуда дар самти шинонидани дарахтони ороишиву ҳамеша сабз ва бутаҳо аз ҷониби муассисаи давлатии раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур ба пуррагӣ иҷро шудааст. гулкорӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ бошад, вобаста ба талабот идома дорад. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансури пойтахт низ рамзи Наврӯзи байналмилалӣ яъне сабзаи суманак гузошта шуд, ки он низ аз 7 қабат иборат мебошад. ин рамз дар майдони назди бинои театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ қомат афрохтааст ва баландиаш 14 метрро ташкил медиҳад. рамзи мазкур, ки арчамонанд буда аз 7 қабат иборат мебошад, мазмуни гардиши фалак ва коинотро ифода менамояд. бояд тазаккур дод, ки шакл ва ороиши рамзи мазкур соли гузашта дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон аз тарафи иттифоқи рассомони Тоҷикистон дар асоси хулосаҳои донишмандони Академияи илмҳо омода шудааст ва дар вақти бунёди он кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур талаботро пурра риоя намуданд. атрофи рамз дар маҷмӯъ ду шафати роҳ ва пиёдагардҳои хиёбони Рӯдакӣ бо гулу бутаҳои ороишии мавсимию бисёрсола оро дода шудаанд. дигар кӯчаҳои хиёбони ноҳияи Шоҳмансур аз ҷумла кӯчаи Айнӣ, Аҳмади Дониш ва ғайра низ бо усул ва композитсияҳои хос сабзкорӣ шудаанд. дар маҷмӯъ нақшаи чорабиниҳо оид ба шинонидани гулҳои мавсимию бисёрсола ва кабудизоркунӣ дар мавсими тирамоҳи соли 2019 ва баҳори соли 2020 аз ҷониби раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур дар 15 кӯчаву хиёбон ва инчунин шаҳраку маҳаллаҳо тарҳрезӣ гардидааст. нишондоди иҷрои корҳо дар мавсими имсола аз тарафи масъулон чунин шарҳ дода шуд. аз тарафи роёсат дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур 218 000 адад гулҳои лола ва инчунин гулҳои баҳорӣ шинонида шудааст. дар бархонаҳои роёсат бошад зиёда аз 800 000 адад гулҳои баҳорӣ ва мавсимӣ парвариш карда шуда истоданд. яке аз соҳаҳои дигари фаъолияти раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур ин шинонидани дарахтони сояафкан, ороишӣ ва бутадарахтон 1300 бех ба нақша гирифта шудааст. аз ин зиёда аз 330 бех дарахтони ороишӣ, сояафкан ва бутадарахтон шинонида шудааст. барои парвариши гулҳои гуногун дар тавозуни муассисаи давлатии раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур 3 гармхона мавҷуд аст ва дар ҳар кадоми он аз 6 то 10 намуд гул аз қабили лола, виола, питуни, салви, тагец, маргарита ва ғайра парвариш карда мешавад. барои нигоҳубину парвариши гул дар гармхонаҳо ва шинонидани он дар кӯчаву хиёбонҳои ноҳия аз тарафи муассиса бригадаи махсус таъсис дода шуда 60 нафар ба ин самт сафарбар гардидааст. нигоҳубини гулу бутаҳо ва инчунин дарахтони ороишию сояафкан, бутадарахтон тариқи шабонарӯзӣ бароҳ монда мешавад. корҳои сабзу хӯрамгардонӣ дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур таҳти назорати қатъии шаҳрдорӣ қарор доранд. назди бинову иншооти маъмурию хизматрасонӣ ҳам дар ноҳияи Шоҳмансур вобаста ба талабот ва мутобиқ ба замони муосир сабзкорӣ карда мешаванд. ин раванд аз ҷониби вазорату идора ва ташкилоту муассисаҳо бо назардошти талаботи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо сохторҳои вобастаи ноҳия ба роҳ монда мешаванд. дар ноҳияи Фархор бо истифода аз 13 адад мошину механизм тоза кардани иншооти обрасонӣ ва заҳкашҳои дохили хоҷагӣ идома дорад. кормандони идораи давлатӣ беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Фархор имсол иқдом гирифтанд, ки барои самаранок истифода бурдани ҳар як қида замини корами обӣ ва беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳои кишт таъминоти оби полизиро ба кишоварзон беҳтар намоянд. бо ин мақсад дар доираи нақша чорабинӣ корҳои омодагӣ ба мавсими нави обёрӣ бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва иҷрои шартнома бо ассотсиатсияи истифодабарандагони оби 9 ҷамоати деҳоти ноҳия то имрӯз бо ҷалби 13 адад мошину механизмҳои лозима дар масофаи 40 километр каналҳо ва 5 километр забру заҳкашҳои дохили хоҷагӣ тоза карда шудааст. дар ноҳияи Фархор аз 20 000 гектар замини корами обӣ майдони қариб 5 000 гектари он тавассути пойгоҳи обкашӣ обёрӣ карда мешавад. дар баробари таъмири 22 адад чархҳои кории пойгоҳи обкашӣ соли равон дар масофаи 10 километр тоза кардани канали обпарто то пойгоҳи обкашии мавзеи уртабуз низ ба нақша гирифта шуда бо истифода аз 6 адад механизм тоза кардани канали мазкур дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. масофаи умумии ин канал 14.7 километрро ташкил дода тавассути он дар мавсим 12 метри мукаввоб то пойгоҳи обкашӣ интиқол дода мешавад, ки аз ин ҳисоб 4989 гектар замини кишт дар ноҳияи Фархор ва ба таври худҷорӣ қисман заминҳои кишти хоҷагиҳои ҷамоати деҳоти Турдифи ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ обёрӣ карда мешавад.
ба иттилои масъулин аз шабакаҳои обрасонии ҳудуди ноҳия канали обпарту аз сабаби зиёд будани такшони маҷрои оби дарёи Панҷ ҳар сол дар мавсим бо сарфи хароҷоти иловагӣ 2 маротиба тоза карда мешавад ки ин ҳолат ба зуд таъмирталаб шудани чархҳои кории пойгоҳи обкашӣ низ сабаб мегардад. аз ҷониби дигар агрегати пойгоҳи обкашӣ низ беш аз 30 сол аст ки мавриди истифода қарор дошта дастрас кардани таҷҳизотҳои он аксар маврид мушкилоти ҷиддиро ба миён меорад. новобаста ба ин мутахассисони соҳа кори муназзами пойгоҳи обкашӣ ва хоҷагиҳоро бо об таъмин менамоянд. дар ноҳияи Фархор имсол аз ҷониби идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия бо 9 ассотсиатсияи истифодабарандагони об ва 3500 хоҷагии деҳқонӣ шартнома баста шудааст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия аз 9 ассотсиатсияи истифодабарандагони об барои кормандони соҳа тибқи лоиҳа дар 5 ҷамоати деҳот соли равон бинои нави корӣ бо шароити зарурӣ сохта ба истифода шуд ва бунёди 4 бинои ассотсиатсияи истифодабарандагони оби ҷамоатҳои деҳоти дигари ноҳия дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дошта иншооти мазкур бояд имсол мавриди истифода қарор дода шавад. айни ҳол ки қарзи ассотсиатсияи истифодабарандагони об дар назди идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия 6 млн 722 ҳазор сомониро ташкил медиҳад бояд дар ҷавоб ба ин таваҷҷӯҳ нисбат ба пардохти қарзи ҷойдошта чораҳои муассир андешанд зеро беҳтар шудани таъминоти оби фолезӣ ба иҷрои ин шартнома низ вобаста аст. пешравии ҳар давлату миллат ба соҳиби илм будану маърифати баланд доштани мардумаш алоқамандии зич дорад ба бархурдор намудани насли наврасу ҷавон аз илмҳои замонавӣ аз ҷумла табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар пешбурди соҳаҳои иқтисодиёти мамлакат заминаи воқеӣ мегузорад. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод гардид ки ҳамасола олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ вилоятӣ шаҳрӣ ва ноҳиявӣ оид ба илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар ҳама зинаҳои таҳсилот баргузор карда шуда ғолибони озмунҳо аз ҷониби вазорату идораҳо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо аз лиҳози моддиву маънавӣ қадрдонӣ ва ҳавасманд гардонида шаванд. дар ҳамин замина имрӯз дар шаҳри душанбе ҳафтумин олимпиадаи донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ барои дарёфти ҷоми академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба эълон гардидани 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф оғоз гардид. имсол ин олимпиада бахшида ба 20 солагии омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ бахшида мебошад ва гуфтан лозим аст ки имрӯз беҳтарин ҷавононе ки дар макотиби олии ҷумҳурии тоҷикистон таҳсил мекунанд омадан барои иштирок дар ин озмун. озмун аз рӯи якчанд бахш баргузор мегардад дар соҳаи математика, соҳаи информатика, соҳаи физика ва техника, геология, соҳаи биология, ботаника, зоология ва илмҳои химия ва дигар фанҳои асосие ки дар мактабҳои олӣ омӯхта мешавад дар омаданд ва иштирок хоҳанд кард. ҳадаф аз баргузории олимпиада ин ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ инчунин барои тавсияи тафаккури техникии насли наврас ва дар ин замина тайёр кардани кадрҳои баландихтисос дар соҳаи иқтисодиёт ва равнақ додани соҳаи саноати мамлакат мебошад. мақсади асосии баргузории ин олимпиада ин муайян кардани беҳтарин ҷавонон ки дар оянда барои таҳсил дар академияи илмҳо дар дигар мактабҳои олӣ интихоб карда мешаванд муайян намудан ва бедор кардани шавқу рағбати бачаҳо ҷалб кардани ҷавонон ба омӯзиш ва фаъолияти оянда дар соҳаи илмҳои табиатшиносӣ риёзӣ дақиқ ва техникӣ мебошад. мавриди зикр аст ки олимпиада рӯзи 13 март ҷамъбаст гардида ғолибони ҷои якум бо ҷоми академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва дипломи дараҷаи якум сарфароз гардонида шуда ғолибони ҷойҳои дуюм ва сеюм бо дипломҳои дараҷаи дуюм ва сеюм қадрдонӣ карда мешаванд. нуралӣ сафумиддин, баҳодури истам, ахбор. бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.